37. Бародаро. Қободиёна чӯҷапарвара. Кали элита. Элита бойна диди медуна. Салаш пан. Шир чанд қад дорад? Ассалому алайкум ба кулли мардиме, ки видеои моро тамошо мекунанд. Бародаро, боз як хушхабар. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Мискинобод. Бародаро, маркази савдо ободӣ, беҳтарин маркази савдои Баракат. Инами дарвозаи Заркамара, инами ҳамия 50 метр боло ай. Дорухона, ина банк, ҳамаш 50 метр ай ҳами боло ай. Бародаро, магазини беҳтарин, чизҳои босифат. Биёе, бехабар намонед. Магазини ҳама борои босифати аъло ай. Бародаро, съёмка мекунем, апаву хоҳароя тамошо кунед. Иншолло, магазини беҳтарин, беҳтарин. Худованд хеле ободиёро бисёр кунад. Либосарам ҳастай, кӯдакона, занона. Ҳами дарвозаи Заркамар, 50 метр боло. Бародаро, ассалому алайкум ба кулли мардуме, ки видеои моро тамошо мекунанд. Имрӯз якшанбе, 26-уми январи соли 2025. Бародаро, молбозори Мискинобод съёмка мекунем, тамошо кунед. Ҳазору раҳмат барои комментариҳои беҳтаринтон. Касоне дар канал меҳмона, подписаться ро фаромӯш накунад ва аз видеоҳои ояндаи мо бехабар намонад. Атрофа тамошо кунед, хунук афтоваино ки хунук, боқӣ хунободу сарбаланд бошӣ. Дар болои савдо аниқ чанд шид? Ана баъдаки. Чанд? Мақсад баракат 2420. Бисмилла, бародаро, нархи аниқ мегӯяд. Бигиз будай бойна, нархи аниқ, бародаро. Ина ба подпис. Ҳо, подписчик ина бо ҳамҷа бинанд. Съёмка ш намекунем. Барака, барака. Нархи аниқ ина бачаҳо ҳама ҳаст бо бародаро. Подписчик дар канал подписаться кунед, бачаҳо. Ина, ина. Аҷобуҷон бузорро мефурӯхт. О, ина диди, ака, зинда бош. Ина баличка. Чанд сумат? 3000 гуфтем, ду шаш панҷ. Нарай мода? Нар. Нар, не? Барои фарбех шурӯъ. Ина чанд кайса бозор? Бозор 2650 кард, надодем. 2650 кад, яъне ина моли молои ҷое? Моли Деҳқонобод, Ёвигар. Ина мардуми Обигар. Бале. Тамошо кунед, ина меҳнати якара. Ина ду такан сирка, такан сирка, така буда. Ина чанди гуфти, ҳоҷӣ? Ина 22, 23. Бозор чанд ка архи, а чандишон гуфтӣ? Чоруними гуфтест. Не, одам чорними якайна се се. Чанд шу кай, ҳоҷӣ? 3600, 700 кайса. Шукурои фарбих шурӯъ. Така барои бо 3000 эга. Силка, силка буда, ина 3000. Бозор чанд ка? 2500 кайса. Солуға я? Чанд сме солу? 2800. 2800. Не, у буз чи? 2000. 2000 фарбия я? Як аш. Солуға чанд кайсан? Бғиза я? Сир буда барои куштан. Чандия? Ина солғоя. Сесим иш севиними. Бозор чӣ кайса? Ака, метима 24, 24 метима. Бғиза на? Болои биза 24 шема. И қишқор чанд? Қишқор чанда? Нера се меге. 3000. Барака. На савдо кайса, дар болои савдо шемина. Надодеста. Чанд кадести, ака? Чанд? 24 додестам. 24 да надодеста. Самоли биза 24, барака. Так так дастёнка. О, қишқор чанда? 3000. Акай Баҳром бо кайсас. Чанд симян? Бизо ҳар намуд ака. 1500, 2000, 3000. Ин ака бузои сирка, а? Мегӯ сирка ҳа. Ина нигоҳ. 1600, а? 1600 хай бо муомила. Бо муомила. Ина иам бузи хуба ина. Бузи ё иш чанда? Ина хароба. Иш чанд? Ака, Иш чанда? ина бизадизи. Нигоҳ, 1700 сум хидат кардиш, ман 1800 надодам. Ина савдо 1700. Акай сайчора бура бугу ки ҳамин мардак ҳамин ака ахи бозор ҳамша хона дорем, алҳамдулилла, оғор дорем. Дебале медуриш нест, ан хеса. Номрои ака. Фақат ютуб да Москва гӯш мекунем. Как зиндагӣ бо ҳарс мерем хела. Ё бача любой намуд буд. Номро чанд ака? 939 939 19 19 83 83 01. 01. Любое время. Лайка фақат ба шата бизан. О, лайка ба шата бизан. Барои ғарибои хизмату ҳама мардум мебинан, раҳмат дигар. Ба хотири ҳамо менависанд ака съёмка кун. Агар Ака, мекашам, тоза менам, дили ҷигар, калам почашам месӯзонам, килои гӯшт қатӣ Метиш. 90 сум мебарам дар хонааш метиш. Ина, ина бача. Чӣ фаҳмидӣ? Номрои ака. Ай ҷой ака? Қалаи нав. Ина қалаи нав, мардуми қалаи нав, мардуми ҳами территория занг мезанед номрои акада шавай, рӯзай, любое время. Ҳами гӯшт ҳам мебарам, раҳмат нагӯ. Кортуна буд мекунад. Ина, ина ака кортуна буд мекунад, занг мезанед. Чандиам баро? Барорат дисми. Нара? Наро. Мо солғо чи? Солғо дувним. Бозор чи кеста? Бозор ҳар хи 23, 26, 24. Беҳтарин, беҳтарин. Дисми. Ҳак моли ҳами қишлоқай, правильно? Моли қишлоқ. Ина бародаро. Молои ҷой? Молои ҷавонӣ. На, молои ҷавонӣ, мардуми ҷавонӣ. Лайкҳоро бизанед, тамошо кунед. Интересно даем. Ина. Чанд сумай уча бача? 4500. 4,5 ба уча бача бу савдо мешавад. Барачаш модар. Нархи асосӣ ҳозир мо намедонем. У чи ё чи ё чи? Ё чанде? 2,7 наро, а? Ей нар, нар чанд? Нар дуни мегу, ду ду ҳашт мегу, ду текалон. Ёра 37. Оли шир бихӯрам, ширак навзиде. Савдои аниқ сирка 2300 харида шака. Я 2300 сом. Савдои аниқ шаб мегӯина. Соя ба як чиз биёрем. Иш чанда? Я шерина. Куҷош соя буш? Ишам 2000. Иншоалло таоло намерай ку. Ҳам 2300 дарай гирифт чорта мешава. Бача мо шунзода эвет чока ҳастӣ. Там як номер. Бозор чӣ кайсеш? Салаш нарай мода? Салакш мода буда. Чӣ говай чӣ парода? Қирғизи ака. Қирғизи. Салаш пан. Шир чанд қа дора? Гови хушрӯ. Сағри шаби чӣ хушрӯ гови бузбалай фасон. Бузбалагиш бузбалай калон хушрӯ. Чанд сумат гов? Бозор чӣ кайсеш? 28 на. Гови бузбалай хушрӯ. Я бихай хушрӯ чанд сумат? 11. Бозор чанд ка? 10,000 бозор кай бихачай хушрӯ. Фарби. Чанд сумаи? Бозор бозор 10,000 кайса я? Бозор 8500 шка. 8500 кайса бе. Ту чанд сум шегӯй? Ҳашт чӣ боло гам метиш будам. Мас буда э. Зада. Бозӣ мекунам? Ина. Асп барин бидай, асп барин бидай, а? На 27 000 мега. Қара. Бозор чанд ка боша, акай Хуршед? 19 000 ма кадаги. 19 000 шикаистан бачаҳои Носиробод. Ба қай қашқара буда. Қай хушрӯ. Қай фасон. Ду қачай. Шурӯ 10 000 нега. Бозор чанд ка? Ҳа? Ҳеч қадар надоем. Чанд гуфтиса? 17 000 мега. 17 000. Бозор чанд кад, ака? Чанд? 15,5 бозор када. Пули хубш кард. Сӯз када. Фурӯша пули пул. Чанд сма, яка? 15 000 шега, на? Бозор чанд кайста? Уши? 12 000, на? Қай хушрӯ айн хаш. Ҳоло хуб аст, тинҷи. Чанд сма ешон? 15 000, на. Абубакр, тамошо ку. Эшона тамошо ку, ина. Меҳнатча. Бозор чанд ка? 19 000. Қаҷанг шид. Чанд сма? Ира 8000 харидем. Ина 8000 нархи аниқ, бародаро, харида ака. Қачай соус. Чӣ парода бошай? Инаи бозор ба қай нарай мода? Қачак ина 7,5 азор. Чанд сум шикад? Қай кал чанд сум шикад бозор? Кали элита. Элита бо ина диди, медуна бо. Чанд сум шикад бозор? Афкадия надода. Кай момай. Лайкора бизане. Ина дар болои савдош задем. Ина бақия ба қачака ба қаптен симка кунем айда. Чанд сум? Ира ака 46 гуфтесем. 4600 гуфтем, бозор чӣ кард? Бозор ҳеч накард. Ҳоли бозор чӣ накард? Қачак шурӯъ. Э, одам намеяв ма. Чанд сум? 4,5 азор. Бозор чӣ кардиш ин модаа кард? 39? Бозор 39 шикардиам. 5000 шуд ина нарак. Чанд сум шикард, акай ки? Чанд шикард? Ай шаш га. Ай шаш га. Ай шаш га. Ира ака панҷ темака муомила мекунем. Харидор боша, бо гап мезанем. Яка хар. Буқача, буқача. Чанд шекна яка инамҷа Буқачая. дар болои савдо местем ку, ака, чанд мекуна? Чанд шекна, ака, ку я холисаллоҳ буку ку, мардум беган нархи аниқ хаб фаҳмем. Бозор то чорнима кадесия накард. Чорним кадесия. Ма панҷ гуфтесам. Ту дил табгу. Ту чизеш кунӣ? Бозори гутагӣ. Инамон хато. Чанд сумаи? Шикорӣ ё ҷанг? Тав куҷо? Тав куҷо? Тави Ғозималик дайна. Фурӯшӣ. Қафасо чанд я? Қафас чанд ай қафас? Қафас 300 сум. 300. Ама фурӯшӣ нест. Шикорӣ? Ним та харидем. Шикорӣ. Не, мо худмон харидем шо. 2,5 харидӣ барои шикорам? Тав куҷо ай? Помир. Тав Помир. Ай да баташ да буғали ки ҳалту сарде. Тавои куҷо бошанд? Таги шаҳр ту зайо. Тав куҷо? Ин шаҳр Қободиёна ё Чӯҷапарвара?